вардора ширкати шифофармо муроҷиат дорам. Миноксидил тавсия метавонам барои риш ва мӯи сар. Иншалло ки чишени 2 моҳ риша нормали меворад. Дар мӯи сар 3 моҳ истифода мебарӣ. Ба масажкунак ролик опши ҳамаш ҳастай. Марҳамат занг бизанӣ заказ кунед. Ба нархи арзон доставка мекунем. Доставка беплай. Марҳамат бародарон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату бародарон, хоҳарон, азизон ва касоне ки ин лаҳза моро тамошо мекунед. Бо шумо ҳастам Домулло Бахтиёр. дирӯз дама як видео равон карда будам ки дар бораи ҳамин видео як каме маълумотим, як каме гап занам барои шумо, албаттара муҳоҷирони азизу муҳтарам, касоне ки дур аз ватан ҳастед ва хитона бошад дур аз ватан карда дар уҷа кору фаъолият мекунед. хуб, як видео рӯй кардан асли воқеат дора ё ки не. як милиса, як ҷавона амихе сир мекуна мебуроя экскватрай дом месозан ку ҷои баланд дар ҳамҷавай мекуна. тоҷика ҳамҷа меғалта. тоҷик узбек буданашак муайян нест, хай мигрант меояд дар ҳамин замин мезана мебура. аллоҳи меҳрубон ҷоша ҷаннат куна, хонагиёшона сабри ҳазрати ҷамилатияшон ки то ки бениҳоят аз даст додани як наздиктарин бениҳоят чизи сахт аст. ма барои дигар нафароне ки аз милитсия, аз дигар корҳои дохилӣ мақсад гурезон мешаванд, мегрезанд, як-ду сухан гуфтаниём. бародаро, вақте ки шумо дар Федератсияи Россия мерен кору фаъолият мекунен, шумо документ мекунен, кор мекунен, қонунӣ кору фаъолият дорен шумо дар уҷа. шуморо ягонта беаснавани сир намекунад. хуб, дар сурате ки шумо документ надорен, шумо бояд чӣ кор кунен? шарт нестай бигирези биррай тори як крани бори какак ҳамҷа ҷои гирехта наёхӣ. мақсад мо биқапата чӣ кор мекунам? ё штрафт мекуна, ё депортатсия мекуна, хона мебиёй. бача, ватан, бӯи ватан дигай. биёин инҷа ватан да як сайргашт кунен шумо. биёин ватан да як бигарден, ватан чихи хубай. мақсад ки ҳозир дар ҳамин ватанам кору фаъолият бениҳоят бисёр шуда гай. мардум кор мекунанд, мардум кор кардастиянд, доллар, евро, сомонӣ кор кардастиянд. хуб, мақсад ки қонуншиканӣ аз ҷониби мо муҳоҷиро аст ки худмон қонуна поймол мекунем ва дур аз ин мегардем. гарчанде ки қонунро ҳам поймол ки кардӣ, документ накардӣ, шарт нестай ки ту ҳар ҷой хатарнок биромада бо марг бозӣ кунӣ. хуб, риштаи сухана дароз карданӣ нестам. дӯстони азиз, хитон фикр кунен, хитон ҳаматон ҷавонен, ёшен, мефаҳмен. мақсад чизе ки мегирезӣ, як меғалтӣ, мемирӣ, ба ҷони худуту ба ҷони волидонат ҷабр меорӣ. хуб, худтона эҳтиёт кунен. ҳаматона дӯстак медорам. дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед. касоне ки ҷон доданд дар ин роҳ, аллоҳи меҳрубон гуноҳотона афв куна. худованди карим гуноҳотона биомӯрза. дӯстон ва наздиконе ки доштем дар хонавода аҳли байдатонро сабри бениҳоят, бузургития ки аллоҳи меҳрубон то ин дарда таҳаммул карда битонанд. худо ёру мададгори мою шумо. то видеои оянда. худоҳофиз.